ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. чемпиони вазни миёна UFC Билол Муҳаммад гуфт ки баъди Ҷек Делла Маддалена бо кӣ ҷангидан мехоҳад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Шавқат Раҳмонов арзандаи муҳорибаи унвонӣ шуд баъди шикаст додани Иен Гери. Дар ин варзиши мо осеб гирифтан хеле осон аст. Тамринҳо аз ҳама қисми вазнини ин варзиш аст. Вақтҳои охир мо дидем ки чӣ гуна Дэн Хукер ва Арманд Сарукян якчанд рӯз пеш аз худи муҳориба аз сабаби гирифтани осеб аз муҳориба даст кашиданд. Чӣ гунае ки ман аллакай гуфту ман мероси худро сохта истодам ва ҷангварони бебоғ ба монанди Шавқат Раҳмоновро шикаст додан мехоҳум. Ҳозир насли нав омада истодааст. Инҳо Ҷек Делла Маддалена, Шавқат Раҳмонов ва боз дигаронанд. Агар ки Хоаким Бакли зидди ягон кас ғалабаи калон ба даст оварда тавонад, пас фикр мекунам ки ӯ низ арзандаи муҳорибаи унвонӣ шуда метавонад, гуфтааст Муҳаммад. Ногуфта намонад ки Билол Муҳаммад аввалин ҳимояи камарбанди худро рӯзи 11 май дар турнири UFC 315 зидди Ҷек Делла Маддалена мегузаронад. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. На граница гаштем бачаҳо қатӣ иншааллоҳ ина таға ина ирӯз 2025 01 11 рӯза ирӯз 11 рӯза ина бародармо документ надошт ҳама каса ина бародаро документ набуд чихе гузаштем бачаҳо созая таға чихе рафт омадӣ иншааллоҳ ҳама созая иншааллоҳ ина гаштесем худо гап нест. Довталаб барои камарбанди вазни ним вазнин Магомед Анкалаев омодааст ки ба чемпион реванш диҳад, агар ки ташкилот ин чизро хоҳад. Ман ягон вақт реваншҳоро рад кардагӣ нестум. Дар карьераи ман 2 маротиба чунин корҳо рух дода буданд ва ҳар 2 маротиба ман розӣ шуда будум. Агар ки қарори гузаронидани реванш бо Алекс аз ман вобаста бошад, пас ман розигии худро медиҳам. Мо бо ӯ чандин муддат пеш бояд ки меҷангидем. Алекс ҳамон шахсе буд ки ин имконияти маро гирифт. Интизорӣ шудан аз ҳама кори бадтарин аст. Акнун мо ҳама корро мекунем то ин ки дар ин муҳориба ғолиб шавем. Баъди ин муҳориба роҳбарони UFC эҳтиром кардани маро оғоз мекунанд, гуфтааст Анкалаев. Ва дӯстон, баъди ин суханҳои Магомед Анкалаев, Алекс Перейра ба ӯ муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: дар ҳоле ки ту ба ғалабаи худ сахт боварӣ дорӣ, биё $200,000 мемонем ва ғолиб ин пулҳоро дар дилхоҳ кори хайр сарф мекунад. ғолиб мешавӣ ё ин ки шикаст мехӯрӣ, ин пулҳо ба ниёзмандон кӯмак мекунанд. Ин қарор дар дасти туст. Али Абдулазиз ва Магомед Анкалаев, навиштааст Перейра. Ва Анкалаев дар ҷавоб ба ӯ чунин суханҳо навишт: ҳамчун мусалмон ту медонӣ ки ставка кардан дар ислом манъ карда шудааст. Ба ғайр аз ин, ҳамчун мусалмон ман вазифа дорам ки ҳар сол 2.5% сарвати худро хайр кунам. Ин яке аз 5 сутуни ислом аст. Бисёр кӯдакон дар тамоми ҷаҳон ба кӯмак ниёз доранд ва мо ба ин кор баъди муҳориба машғул шуда метавонем. Лекин мо набояд ки ин корро намоиш диҳем, навиштааст Анкалаев. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем ҳар дуи ҷангварон ба ғалабаи худ сахт боварӣ доранд ва аллакай шаби 8 ба 9 март дар турнири UFC 313 онҳо беҳтарини худро маълум хоҳанд кард. ҷангвари пешинаи вазни ним сабуки UFC Зубайра Тухугов оиди хоҳиши Илия Топурия зидди Ислам Махачев ҷангидан фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ӯ дар сатҳи ислам нест. Топурия ҷисман дар гӯштин хеле майда аст то ин ки бо ислам ҷангад. Ислам берун аз ҷангҳо 80-82 килограмм аст. вақте ки ту мушзани ва рақиби ту мушзан аст, ту хуб баромад карда метавонӣ. Лекин вақте ки рақиб гӯштингир аст, мушзан доимо хавотир аст ки ӯро меафтонанд. ӯ эҳтиётона кор мекунад ва дар стойка хуб кор карда наметавонад. Топурия бо ислам ба монанди дигарон зарбазанӣ карда наметавонад, чунки ӯ ҳама вақт аз ислам интизори гӯштин мешавад, гуфтааст Тухугов. ҳамчунин Тухугов хабар дод ки ба наздикӣ ба муҳорибаҳо бармегардад. Дар кадом ташкилот баромад мекунад, ӯ аниқ накард. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба поён мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид. хонободу сарбаланд бошед.